Amadon Production, Firka, Maktub az şehri garib, Baroyt, Tuyut Muborak, Tuyut Muborak. Дагазори ишқи ҳолашинон диманар омада чашмои интизори ту нолаи тар омад ман навиштами мактубаи битанас нака гирья нисбати мо чира мехоҳанд бибинам ба дираи фаришта ишқи машазодаи ту ғарибай гӯё ман мехостам шинидан рӯзи туй танасибай сабаби ишқи мо нахостам хушбахт бубинан увотира бурдан ай мадилиб бо ман мемонам ман медонам ай битанас чи хедус медошти мара ёки дури мара дидан ёки ишқи камбағала намондам бо ҳам барастем фариштаҳои ишқи ҷое наход шумо ҳам надонен ай дарди ма чи огоҳен хонаи бахти туву кулбаи маи ғариб охирон гапи ту ба гирья асали бенасиб фатаи арӯсии ту зеби бари мара доштак ҳаёти ишқи мава ту тухми ҷудоира куштак орзуҳои мо куҷо ширместем ба ҷомаи шаи сарам да киртаи арӯсид ира да ховат бибин басад ният парваридем бидай ҳамаш беҳуда ки калон мекунава бадкира метан уда агар ба орзуман мерасидем ду ҷуфти хушбахт пуштима деволи хунак ҳози ту да бари тахт музика да телефон баланд шоми арӯсии ту ман розиям ба қисмат фақат хушбахт боши ту ба ҳар як мӯи сари ту хоҳӣ мехонам мисра хоҳӣ дардома менависам ҳамаш мешава қисса оби ишқ зеби камбағал дора барои яктаи арӯс бо ҳам мирам то охир нез хандаҳои гирьясӯз мода ғарибӣ хирсандира намеем кор кунӣ то зиндагимон хуб шава ишқи худа бубинӣ не ки то омадани ту гилаи гилдон мебарам ба хуни дил овуш метине ки да панҷаи дигарай ишқ мешнави мара то кая дарду азум то кая ай пишти ту мешемо ба ғам гирифтор ту чанд касам мебари ай дунё гуноҳи мо чия чанд каси дигара нашаман кади корут ҳамияи ақли инсона то мети фақат ту да пеши чашми ишқ кира ҷудо бо кира бо ҳам мерасони шакли симои ту чӣ хелай биёвем раҳ шаёд дила химори ту накунем ин қадар насӯзад не ту гумроҳ мекунӣ одама дорам ай ту нафрат ишқ касе ки сумдорай ҳастай ӯ да ту ҷурат мо ғамам ба сӯзани ишқ да танамон медузем дила чанд боре пора мекунем чанд боре месӯзем ай чанд кас лаънат мешнавем барои кори хатомон сари дор мерем миемо намегардем ай раҳмон мо ошиқҳои ғариб фақат да фикри якҷо шидан мора ғарибӣ ҷудо кад ёки камбағал мон будан